идома. Зиндагӣ дар сарзамини кӯҳҳои сафед. Познакомься, это София, моя жена. ҳамсари Аймо, ки ба назар мерасид аз дидани як меҳмони нохонда ғофилгир шуда буд, дасти маро такон медод ва ҳамзамон суоломезе ба шавҳараш нигоҳ мекард. Аймо зери лаб ғурунгид. Ман он замон забони онҳоро балад набудам, вале ҳоло ёдам омад ӯ ба занаш гуфт, ки ҷараёнро баъдан тавзеҳ медиҳад. София аҳа гуфту дигар кунҷковӣ накард. София як зани миёнақадди хушқиёфае буд, ки бо абрувони баланд ва чашмони гирди обӣ тавре ба назар мерасид, ки ин гор ҳамеша аз чизе дар тааҷҷуб аст. мудели мӯи кӯтоҳи писарона, сурати доирашакл, лабҳои пурра ва чолаҳои зебои ду бари рӯяш ба симои ӯ вежагиҳои кӯдакона медод. ӯ чолокона аз зинаҳо баланд шуду баъди лаҳзае садои ба ҳам бархӯрдани зарфҳо аз пушти панҷараи боз ба гӯш расид. «Ти динадуш, я принесу полотенца и одежда». Аймо маро то дари ҳаммом раҳбаладӣ карду баъди чанде як шалвору пероҳани варзиширо дардаҳлези ҳаммом гузошт. «Не стесняйся, чувствуй, как дома», гуфт ӯ. хонаи бузурги Аймо аз ду сохтмони мутаассили якгӯшона иборат буд. хонаи бисёр тозаву озода ва аз ҳар беш мураттаб. гӯё дар ин хона касе чизеро аз ҷой беҷо намекунад. бод аз куҷое бӯи алафи тар ва саргини говро ба машом мерасонд. он бӯй ҳатто дар айвони барҳаво, ки хонуми Аймо суфраи шомро боз кард, эҳсос мешуд. бӯи ғализ ва дилбеҳузуркунанда набуд, танҳо деҳаро ба хотир меовард. София ғизоҳоро дар тоқчаи баланди панҷараи ошхона, ки рӯ ба айвон боз мешуд, гузошту сипас ҳамаро як рӯи суфра чид. ба ҷуз ҳасибу панир, боқӣ ғизоҳо ҳама аз моҳӣ омода шуда буд. моҳи шӯрбо, моҳи бирён, моҳии дудхӯрда, пиззои моҳигӣ. аммо ман иштиҳо надоштам. фишори равонии тамоми рӯз тани беин ҳам заифи маро беҳол мекард. мехостам зудтар бихобам ва аз он чиро, ки имрӯз аз сар гузашт, дубора ба хотир биёварам. осон аст магар. ман марзи як кишвари аврупоиро қочоқӣ убур кардам. София бо ишора ба тарафи ман аз Аймо чизе пурсид. бо нигаронӣ ба онҳо нигоҳ кардам. София спрашивает, почему ты не ешь? Не нравится? Конечно, нравится. Просто я очень устал. Я знаю твою историю. Капитан рассказал. Не переживай. Жена, сестра, лейкемиес. По-вашему, адвокат. Она тебе помогает сделать документ. Она сильный лайер. Завтра пойдем на Хелсинки. барои ман дар ҳуҷраи канори нишемангоҳ бистар омода карданд. як бистари нарми тоза, ки бӯи пудри шустушӯяш атр мемонд. мехостам ҳодисаи имрӯзро бори дигар ба хотир биёварам, аммо сар ба болин гузоштаму дафъатан хобам бурд. саҳар маро ҳамон насими форами олуда ба алафи тар ва бӯи ширу саргин аз хоб бедор кард. аз панҷара ба берун нигоҳ кардаму даҳонам аз ҳайрат боз шуд. майсазори сабзу хӯрам аз домани пайроҳаи бетонии ҳавли Аймо оғоз мешуд ва ба дуриҳо доман паҳн мекард. марди шортипӯше подаи иборат аз даҳҳо гови ҳамрангу зоҳиран ҳамвазнро аз канори ҷода ба сӯи таҳдашт мебурд. дар фосилаи 100-200 метр аз хонаи Аймо одамони хилъатпӯш ба бинои якқабатаи тӯлонӣ даробаро мекарданд. Софияро надидам, шояд аз пайи коре рафта буд, аммо Аймо танҳо дар айвон субҳона мехӯрд. «О, доброе утро, молодой человек!» «Доброе утро, дядя Аймо. Можете назвать меня Фарход?» «Нет проблем, Фарход. Ты называй меня Аймо. Так удобнее. Садись на завтрак. Выходим на дорогу». суфра лабрези ғизоҳои рангоранг буд, аммо модарбузургам ин суфраро медид, мегуфт дар ин дастархон ба ҷуз шири мурғу ҷони одам ҳама чиз ҳаст. аммо ман иштиҳо надоштам. ҳанӯз субҳона ба охир нарасида буд, ки София баргашт. аз дур даст такон доду ба мо салом гуфт. бастаи дар дасташ бударо рӯи сандалӣ гузошту аз мошини қаҳвапазӣ барои худаш қаҳва рехт. зану шавҳар чанд ҷумла раддубадал карданд ва Аймо ба ман рӯ овард. «София тебе купил одежда, переодевайся, пора двигаться». ман
аз хиҷолат сурх шудам. Не надобила моя одежда новая, я мог и так поехать. Не, ты чё, мы идём в адвокатскую фирму, там важные люди, нужно хорошо смотреться. ман дар умрам чунин либосҳои брендӣ надоштам. намедонам София он су барои ман чӣ қадар пул сарф кард, ки ҳатто барои як кишвари серу пуре мисли Финланд ҳам ин колои арзон набуд. ман бо онҳо хеше надоштам, аммо ончунон аз ман муроқибат мекарданд, ки ингор додарзодаашон будам. либосҳоро ба бар кардаму бо гунаҳҳои қирмиз ва шарманда аз ин ҳадияҳои гаронбаҳо ба айвон баромадам. зану шавҳар ингор маро бори аввал медиданд. ҷумлаеро бо забони худаш хитоб кард София ва гӯё дар муқобили муҷассамаи Марьями муқаддас қарор дошт, ки панҷаҳояшро ба ҳам овард. фикр кардам, ки мегӯянд худоё ин либосҳо чӣ қадар ба ӯ мезебад, аммо маънии ин хитобу тааҷҷубҳоро рӯзҳои баъдӣ фаҳмидам. ӯ мегуфт: оҳ худои ман, чӣ қадар ба ӯ монанд аст. тавқифгоҳи хонаи Аймо чандин мошини хурду бузурги борбар, трактору комбайн ва якчанд худрави шик дошт. барои сафари Ҳелсинки Аймо мошини Аудиро интихоб кард. Так бистрее доедем. Мария уже ждет нас. Она сестра Софии по отцовской линии. У них один отец, но другие мама. Мать Марии полка. Она хорошо говорит на русский. Она была балерина, очень известная. Сейчас на пенсия. Старая уже. мошин аз бағали ҷангалзорҳои сабз ва кӯлҳои бузурги кабуд рад мешуд. ин кишвар он қадар кӯл доштааст, ки ҳисоб надорад. аммо раҳбараҳ шаҳрҳоеро ба ман муаррифӣ мекард ва дар бораи онҳо иттилоъ медод. аммо ман дар ҳолате будам, ки ба гуфтаи модарбузургам овози булбул ҳам ба гӯшам намефорид. аслан бояд хушҳол мебудам, ки тавонистам аз он калабурҳо фирор кунам ва як кишвари мутамаддин бирасам ба ҷое, ки ҳеҷ кас маро намешиносад. аммо нигарон будам, шояд ба ин далел, ки ҳама чиз мисли афсона ҳамвору боварнокарданӣ буд. бо таҷрибае, ки аз шебу фарозиҳои сарнавишти худ доштам, баъди ҳар як хушиву сабукӣ бояд интизори як нохушие мешудам. тамоми роҳ аз ин мулоқоти муҳим дар ҳаяҷон будам. метарсидам, ки мабодо вакил қазияамро ношуданӣ бишмарад ва мани бесанаду бемақом дар миёнаи аъроф бимонам. сарнавишти мани бесоҳиб акнун ба хоҳари нотании София, хонуме бо номи Мария вобаста буд, ки намедонистам чаро, аммо дар назарам як зани ҷиддии миёнасол бо айнакҳои бузург, кафшҳои бепошна, кифи чармини оҳараш рехта ва бо мӯйҳои камшумори хокистарӣ зоҳир мешуд. нохудогоҳ чанд дафъа оҳ кашидам. Аймо даст ба китфам мегузошт ва «всё будет хорошо» мегуфт. меҳрубониҳои ӯ хориамро меовард. Аймо ҳам мисли якай Неъмат, мисли Вера Васильевна, мисли Сарҳанг, мисли Степан аз ҳамон тасодуфҳои ғайритасодуфӣ буд, ки дар замону макони муайян ба зиндагии ман ворид шуд. бечора ҳама корашро канор мегузошту аз пайи ҳалли мушкилии ман медавид. саранҷом мошин аз канори соҳили баҳр убур карду дар назди як сохтмони 8 қабата боз истод. моро муншии Мария пешвоз гирифту ба ошиёнае аз ҳама охир ва ба утоқе раҳбаладӣ кард, ки мӯблаву сандалиҳои нарм дошт. ӯ бо Аймо якду ҷумла радду бадал карду моро танҳо гузошт. «Мария на переговоре, подождем здесь», гуфт Аймо ва худро бо тамоми вазн ба курсии роҳат андохт. ӯ дар бораи хоҳари нотании София бо ифтихор суҳбат мекард ва ҳар бор мегуфт Мария аз вакилҳои беҳтарин аст, ки ҳатто дар телевизион шоу дорад. музокироти хонум Мария бо муштариҳояш бисёр тӯл кашид, он қадр, ки Айморо дар такяи сандалӣ хоб бурд ва муншӣ ҳам дигар ба суроғи мо наомад. ман аз панҷараи сохтмони баланд шаҳрҳоро тамошо мекардам. дафтари Мария дар қисмати зебои пойтахт, наздик ба соҳил ва дар ҳамсоягии бандари начандон бузург ҷойгир буд. моҳое, ки бекор шудаму дар ҷустуҷӯи кор ба назди бачаҳои моҳигир мерафтам, қоиқҳои шахсиро медидам, ки бо нӯлҳои борики худ синаи обро рахна мекарданд ва аз мавҷ ба мавҷе меҷаҳиданд. аммо киштии ба ин бузургиро бори аввал медидам.
киштӣ бо назму ором шабеҳи қӯ аз шаҳр дур мешуд ва мавҷе ки аз зери чархҳояш берун меомад, қойиқҳои атрофро такон медоду кафки мисли шир сафедро ба лабҳои соҳил мерехт. ба мусофироне ки аз арша ба сӯи шаҳр дастфишонӣ мекарданд, ҳасудиям омад. хаёлам онҳо хушбахттарин мардуми дунё буданд, бехиёли санаду мақом, вакилу додгоҳу додгустарӣ. ниҳоят дар боз шуду зани ҳудудан 30-35 хушлибос, ки чеҳрааш аз хушҳолӣ гул мекард, бо оғӯши боз ба утоқ ворид шуд. ӯ аз гунаҳои аймои хоболуд чалаб бусид ва сипас рӯ ба ман оварду ангор кӯдакеро дар гаҳвора дӯстдорӣ мекарда бошад. «Кто это у нас такой красавец?» гуфт. дастамро такон медоду бо тааҷҷуб ба чеҳраам нигоҳ мекард. ӯ ману айморо ба дафтари корияш роҳнамоӣ кард. ҳуҷраи барҳавое буд ва панҷараи бузурги рӯ ба баҳр бо равоҳои киштиҳову қайиқҳо онро зиндаву ҷаззоб мекард. мария вакили серкоре будааст. суҳбатро нотамом мегузошту гоҳ ба занги телефон ҷавоб медод, гоҳ рӯ ба роёна меовард, бо факс санад мефиристод. саранҷом корҳои оҷилиашро анҷом доду рӯ ба ман овард. «Я сегодня выиграла процесс. Нужно было закрыть дело, поэтому я немного занята. Сейчас уже все нормально». забони русии Мария лаҳҷа дошт, аммо тақрибан бехато суҳбат мекард. аймо бастаи санадҳои маро, ки капитан аз идораи полису додстонӣ дастрас карда буд, рӯи мизи Мария гузошт. ӯ ба санадҳо даст назад. «Расскажи мне, что случилось и почему тебе пришлось бежать?» тамоми достони зиндагиамро аз марги модарам то фирори ногаҳонӣ ба Русия, зиндагӣ дар ғурбат ва боздошту иттиҳому таҷовузро ба Мария гуфтам. чанд дафъа буғз кардаму гириям омад. эҳтимол ӯ бо ашку оби димоғи корафтудаҳо одат карда буд, ки истакони об ва ҷабаи дастмолро пешам гузошт. намедонам нақли достони зиндагиам чӣ қадар тӯл кашид. мария садои маро дар диктафон сабт мекард ва ҳамзамон дар дафтари ёддошт мегирифт ва гаҳ-гоҳ аломати савол мегузошт. бо ҳар аломати савол қалби ман аз синаам поён меғиҷид. гоҳо сар бардошта ба чеҳраи ӯ нигоҳ мекардам, то таъсири достони худро ба рӯҳияи вакилам имтиҳон кунам. аммо чизеро аз чеҳраи ӯ хонда наметавонистам. мисли табибе буд, ки аглаб бо маризони маҳкум ба марг сару кор дорад ва ба ноумедиҳои онҳо одат кардааст. достони зиндагии ман барои Мария қиссаи як паноҳҷӯи навбатӣ буд ва ӯ эҳтимол достонҳои монанд ба ин ё шояд бадтар аз инро борҳо шунидааст. «Неплохо», гуфт ӯ саранҷом ва дафтари ёддоштҳоро пӯшонду дастгоҳро хомӯш кард. ман оҳи сабук кашидам. «В твоих документах есть 3 свидетельства, которые могут убедить миграционную службу и помочь тебе получить статус. Это письмо полковника, капитана милиции и твоего работодателя. Это важные моменты, но есть и сложные моменты. Ты еще несовершеннолетний, и тебе нужен опекун. Если нет опекуна, тогда государство возьмет тебя под своего попечительства. Тебе придется жить в интернате и там получить какое-то образование, что неплохо само по себе. Я могу позвонить в органы опеки, и они могут принимать тебя даже завтра». бо шунидани номи интернат ба баданам раҳшат омид. интернат барои бачаҳои бесоҳиб новобаста аз ҷуғрофиё дар зеҳни ман ҳамон муассисаҳои Русияро зинда мекард, ки тасвирҳои ваҳшатнокро бо сарҳои пок тарошида бо таҷовузу лату кӯб дар интернет тамошо кардаам. «Не хочу в интернат. У меня нет сил заново пережить то, что я пережил. Это не так, как в России. Здесь работает закон. Учителя строгие. Они будут следить, чтобы тебя не обижали». бо чашмони пури об нобоварона ба Мария нигоҳ кардам. тасвири ӯ бо пераҳони қирмизиаш дар пардаи ашкҳои ман мисли қойиқҳои соҳили баҳр такон мехӯрд. мижа задаму тасвири ӯ бо ашки бузурге ба гунаам сарозер шуд. Мария ба аймо нигоҳ кард ва ба манзури илоҷи дигаре нест китф дар ҳам кашид. аймо мижа заду сар такон дод. абрувони Мария аз ҳайрат боло шуданд. гунгбозии ин ду нафар маро бештар нигарон мекард. ок,
Я подготовлю документы и сообщу тебе, когда состоится собеседование. Не волнуйся, тебе не придется говорить, ты несовершеннолетний, за тебя буду говорить я. В случае, если судья спросит, как ты приехал сюда, я скажу тебе, как отвечать на этот вопрос. Дар роҳи бозгашт Аймо зиёд ҳарф назад. Тамаркузаш ба роҳи нимахолӣ буду нигарону андешаманд ба назар мерасид. Сафия моро дар дами дар пешвоз гирифт. чеҳраи ҳамеша мутаҳайираш тавре менамуд, ки ангор аз ҷараёни гуфтугӯи мо бо хоҳари нотанияш хабар дорад. ӯ бе он ки чизе бигӯяд, аз бозуи ҳамсараш гирифту ӯро ба сӯи мазраа ҳидоят кард. ҳаракатҳои онҳоро аз сандалии рӯ ба мазраа дунбол мекардам. гоҳ меистоданду бо садои баланд ҳарф мезаданд ва даст такон медоданд. бештар Сафия ҳарф мезад ва Аймо хомӯшона гӯш фаро медод. ҳад задам, ки онҳо дар мавриди ман суҳбат мекунанд ва ман дорам барои онҳо дарди сар мешавам. охир Аймо танҳо масъули интиқоли ман ба ин кишвар буд, на масъули истиқрори ман. даҳонам аз дарки ин вазъият, ки сарнавиштам ба дасти дигарон аст ва ҳеҷ чизе дар ихтиёри худам нест, шабеҳи кавири лабташна месӯхт, вале намехостам аз ҷой баланд шавам ва аз ошхона об бардорам, то ҳаракати он ду тан аз назарам дур намонад. ногаҳон онҳо ба самти чап гаштанду дар паси дарахтҳои баланд нопадид шуданд. ман мондаму як ҷаҳон ҳадсу гумон ва тасвири сағирхона бо даҳҳо кӯдаки сартарошидаи ношинос, ки на забонашонро балад будам ва на фарҳангашонро. зуд барнагаштанд. мани дар изтиробро як соат маътал карданд. аммо ҳангоме ки аз паси дарахтони баланд даст дар дасти якдигар намудор шуданд, мусаммаму ором ба назар мерасиданд. ман монанди гунаҳгоре, ки барои шунидани ҳукми ниҳоии додгоҳ бо пойҳои ларзон аз ҷой баланд мешавад, чашм ба сӯи Сафия ва Аймо аз ҷо бархостам. Фарход, я хотел получить опекунство на тебя и говорил с Мария. Она не одобрила, и София тоже говорит, это нехорошо. Будет вопрос, как ты пришел в Финляндию, и ты должен сказать, что Мария советует. Если я буду опекун, они скажут, ты водитель трак, ты каждый день в России, и ты помог ему приходить в Суоми незаконно, и я потеряю лицензию для перевозки на Россию. Понимаешь? ҳарчанд нигоҳи суоломезам барои Аймо буд, аммо муҳтавои ҳарфҳояшро дарк кардам ва худро бо кулворе, ки ба ҷуз як ҷуфт либос чизи дохилаш набуд, дар муқобили дарвозаи дар тасаввури ман оҳанину симхорпечи ятимхона медидам. саъй мекардам ахмҳоям намоён нашаванд. охир ман барои онҳо кӣ будам? ҳеҷ кас, як бегона. бечора Аймо бе ин ҳам таваккал карду маро аз марз гузаронд. як шаб дар хонааш нигоҳ дошт, бароям вакил ёфт, магар аз рӯи инсоф аст, ки аз ӯ таваққуфи бештар дошта бошам. ҳамон тавр ки ҷасорати гаҳгаҳии ман дар ҳолатҳои фавқулода зуҳур мекунад, ҳоло низ якбора ғурурам аз тарсу нотавониям мутанаффир шуд ва як қадам ба пеш гузошт. Аймо, спасибо, что спасли мою жизнь. Не переживайте за меня. Отправьте меня куда требуется, в интернат, детский дом или лагерь для беженцев. Мне все равно. Я готов. ин ҳарфҳоро бо сари баланд ва беашку ларзиши садо ба забон овардам, ки ҳатто худам тааҷҷуб кардам. Сафия маро модарвор бағал кард. бо забони худаш чизе гуфту шонаҳоямро навозиш мекард. аз бинии гирифтааш маълум мешуд, ки гирья мекунад. он шабро низ дар хонаи Аймо рӯз кардаму саҳар омодаи сафар ба айвон баромадам. Аймо ва Сафия ба маҳзи дидани ман сарбозвор ҳамзамон аз ҷой баланд шуданд ва бо буридани ҳарфи якдигар хабареро гуфтанд, ки аз шуниданаш гармие аз пошнаи под то сарам бурӯз кард. «Мы ночью говорили с Марией, она что-то придумает для тебя. Не волнуйся, давай кушать, все будет хорошо. Мы не поедем сегодня в интернат?» «Нет, интернат не будет. Мария что-то делает для тебя». аз дирӯз ба худам қавл дода будам, ки бо ирода бошам, бузург шавам ва ашку оби димоғро аз ҷод бубарам, аммо натавонистам.
натавонистам эҳсосотамро пинҳон кунам. аз ҷой бархостаму Сафияро бағал кардам. медонистам ки ин дигаргуниҳоро мадюни ӯям. медонистам ки аймо бе изни Сафия коре намекунад. давай завтракат я проголодался. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.